салом алейкум бародаро апай мавҷуда шаҳри душанбе занг зад напаҷон на iPhone 13 Pro гуфти на пачка iPhone 13 Pro састаниш пачка ина духтаро душанбе до ҷамъ хеле истифода мебарена лобой хеле свет чадор менаш свети осмонрang гаш хушрӯй буина на пачка нигоҳ кадом да мақсад маъқул боша сума душанбе 30 парта 1600 сум доставка бепулай на марҳамат телефон састаниш бениҳоят зура пачка 1600 сум 25 шаҳр на вилоят хатлон доставка бепулай на 13 Pro пачка ина вообще буй маги бада ина киноге аз iPhone овардаги 28 iPhone гизала киноги овардаги на марҳамат духтаро душанбе до ҷамъ хеле истифода мебаранд кадомтон мехарин айша душанбе занг мезанед душанбе 1600 сум парту доставкаш бепулай 16 та шогирд дорем бепулай доставка мебаранд шумо наш S22 иш S22 Ultra нархш 1100 сом на S22 Ultra састаниш зуроз пиштак шавӣ мекунем мебинӣ навачо бу iPhone тамошо кунед на марҳамат на S22 Ultra пиштаки чения нохун шикастага яъне ки чихар нигоҳ кесин пиштаки чения нохун шикастага S22 Ultra нархш 1100 сом наметум ина марҳамат кадомтон хайрдоро занг бизанед телефонча бениҳоят хуб S22 Ultra ина марҳамат тамошо кунед iPhone 13 овардагем пачка кадомтон мехарем 25 шаҳр на вилоят хатун айшотон доставка бепулай бародарои ғариб кадомтон мехарем нигоҳ кунед нархи телефоно бохабар шин лобоҷи Тоҷикистон доставка бепулай марҳамат номери мо дар рӯи экран аст 907 89 18 кадом дар шаҳри душанбе занг мезанед алиш канада пеш бинга мезанем алишида пеш бин марҳамат ина